гармшавӣ ва ивазшавии иқлим аз охирҳои асри гузашта мавриди таваҷҷӯҳи олимону сиёсатмадорон қарор гирифта, дар тамоми гӯшаву канори сайёраи Замин проблемаҳои зиёдеро ба миён овардааст. Гармшавии иқлим боиси зиёдшавӣ ва шиддатнокии офатҳои табиӣ гардида, боришоти шадиди борону жола, обшавӣ пиряхҳо, обхезиҳо, хушксолиҳо ва камшавии сатҳи дарёҳову кӯлҳоро метезонад. Гузашта аз ин раванди гармшавии иқлим дар миқёси ҷаҳонӣ таъсири манфии худро дар шакли пастшавии сифати ҳаво дар шаҳрҳо ва ифлосшавии муҳити зист, саломатии аҳолӣ, хароб гардидани қабати азонии атмосфера, камшавии намудҳои флора ва фауна, ифлосшавии обҳо, нобудшавии ҷангалзорҳо, мушкилиҳо дар соҳаи кишоварзӣ ва чорводорӣ, зери об мондани баъзе аз минтақаҳои соҳилӣ, биёбоншавии заминҳо, вайроншавии роҳу коммуникатсияҳо ва ғайра мерасонад. Олимону коршиносони соҳа бар он назаранд, ки мушкилоти тағйирёбии иқлим масъалаи сатҳи ҷаҳонӣ буда, сабабу омилҳои хеле зиёд дорад. Оташфишонии вулқонҳо, сӯхтори ҷангалзорҳо, раванди биёбоншавӣ ва ғайра сабабу омилҳое мебошад, ки тағйирёбии иқлимро метезонад. дар натиҷаи гармшавии иқлим таъсираш дар тамоми давлатҳои дунё мушоҳида шудааст, ки дар натиҷаи анами тағйирёби иқлим якчанд ҳодисаҳои нохуш ба монанди офатҳои табиӣ, хушксолиҳои пай дар пай ё гӯем обшавии бо сурати пиряхҳо ба назар мерасад. дар тӯли қариб ки 6 моҳ мешавад, ки дар Осиёи марказӣ ва ҳам Осиёи ҷанубӣ қариб ки боришот ба назар намерасад ва таъсири ана ҳамин гармшавии иқлим ё тағйирёбии иқлим аст, ки боридани боришот ё гӯем дигар намуди ҳодисаҳои табиӣ аз байн рафта истода ё гӯем хусусияти худро дигар карда истоданд. қисми аз олимон ақида доранд, ки гармшавии иқлими сайёра ба вайроншавии таркиби атмосфера вобаста мебошад. Мушкилоти мазкур тамоми давлатҳоро ба ташвиш овардааст ва дар айни замон ҳукуматҳои қисми зиёди кишварҳои ҷаҳон ба масъалаи гармшавии глобалии ҳарорати ҳаво таваҷҷӯҳ доранд. Бархе аз олимон бар он андешаанд, ки нисбатан гармшавии ҳаво дар чанд даҳсолаи охир аз фаъолияти инсон вобаста набуда, раванди тағйирёбии иқлим хусусияти даврӣ ё такроршавӣ дорад ва ин ҳолат як давраи навбатии гармшавии он аст ва дар ояндаи наздик боз ҳарорати ҳаво метавонад паст шавад. онҳо ба ин ақидаанд, ки дар тӯли таърихи мавҷудияти сайёраи Замин чунин гармшавӣ ва сардшавии ҳарорати ҳаво борҳо такрор шудааст. Қатномаи қабулшуда дар Созмони Милали Муттаҳид дар бораи эълон гардидани солҳои 2018-2028 даҳсолаи амал об барои рушди устувор, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод шуда буд, имконияти ҷиддиеро барои пурзур кардани фаъолият барои ҳифзи муҳити зист на танҳо дар Тоҷикистон, балки кураи Замин ба миён овард. Зеро яке аз мақсадҳои меҳвари даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 нигаҳдории сифату тозагии манбаи обӣ дар саросари ҷаҳон бо баланд бардоштани сатҳи дониши аҳолӣ, дастрас намудани иттилоъотрасонӣ дар мавриди амалҳо барои ҳифзи манобеи обӣ ва дигар амалҳо барои истифодаи дурусти манбаъҳои обии ҷаҳон мебошад. ҳамин аст, ки ба қатномаи мазкур 177 кишвари дунё шомил шуданд ва ин имкон медиҳад, ки дар ҳамкорӣ бо кишварҳои ҷаҳон мушкилоти обрасонӣ ва ҳифзи муҳити зист дар кишвари мо низ бартараф карда шавад. барои бартараф кардани анаҳмин гӯем оқибатҳои анаҳмин пешвои муаззими миллат пеш аз ҳама шуда гӯем дар Созмони баланди Милали Муттаҳид баромад карда дар бораи тағйирёбии иқлим гӯем чи аз дигар давлатҳои дунё соли 2000 якумин бор шуда аллакай пешниҳодҳои худа дода буданд, ки аллакай 5 ташаббуси Тоҷикистоне, ки мо пешниҳод кардем, ин ҳамаш барои пешгирӣ кардан ва ҳам бартараф кардани оқибатҳои тағйирёбии иқлим мебошад. камоби проблемаи глобалии сатҳи ҷаҳонӣ буда, дар баробари таъсири манфӣ расонидан ба ҳама соҳаҳо бештар аз ҳама ба нерӯгоҳҳои барқии обӣ таъсири манфӣ мерасонад, зеро асоси фаъолияти ин нерӯгоҳҳо об буда, бе он нерӯгоҳ имкони истеҳсоли барқро надорад. дар Тоҷикистон шумораи дарёҳоро мисол биёрем, агар зиёда аз 900 дарёҳои хурду бузург мавҷуд ҳаст. манбаи ғизогирии дарёҳо ин аз ҳисоби пиряхию барфи асосан ғизогирии дарёҳо ба шумор меравад. тағйирёбии иқлим чӣ гуна ба фаъолияти нерӯгоҳҳои Тоҷикистон ва умуман дар ҳама нерӯгоҳҳои дунё таъсири калон мерасонад, хусусан ин гармшавии иқлим ё ин ки обшавӣ бо сурати пиряхҳо ба ин самт бештар зарари калонро мерасонад. айни ҳол дар Тоҷикистон зиёда аз 200 то нерӯгоҳҳои хурду бузург мавҷуд аст, ки аксари инҳо аз ҳисоби маҷрои об фаъол ҳастанд.
дар замону шароити имрӯза истифодаи панелҳои офтобӣ имкон медиҳад ки мушкилии бебарқӣ ҳалли худ рӯй бад. Гарму равшан кардани хонаву муассиса ва корхонаҳои истеҳсолӣ бо панелҳои офтобӣ метавонад ба буҷаи истифодабаранда таъсири хуб расонад ва дар ҳама фасли сол бо қувваи барқ таъмин гардад. аз ин буҳрон баромадан яке аз масъалаҳои дигар ин истифодаи панелҳои офтобӣ ҳисобида мешавад ки ин ба буҷаи ҳар як давлат ва оила саҳми асосиро мегузорад. мо гӯем шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон то кӯшиш ба харҷ диҳем ки барои анҳамин гӯем рушди босуботи Тоҷикистон ва дар амал татбиқ кардани анҳамин қарору фармонҳои пешвои муаззами миллат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандии худа гузошта бошем. Қудратло Раҳматуллоев, Саидло Арслонов, Ахбор.